Кас дар асоси фармоишоти мо пешниҳод шудагӣ нест. Баъзан ба ман занг мезананд, мегӯянд, ки шумо фармоиш додед, шумо супор. Ман гуфтам, не, ҳеҷ вақт, лекин моям дастгирӣ мекунам. Он кас шахсан аз номи шахси худаш, ҳамчун роҳбари филиал нею, шахсан аз номи худаш, ҳамчун Кариму Шариф шаҳрванд пешниҳод кард. Бале, аз рӯи супоришоти мо не, аз рӯи фармоишоти мо не, лекин мо пурра дастгирӣ мекунем. Бисёр пешниҳоди хуб аст, таклифи бисёр бамаврид аст. Бисёр хуб мешуд, ки хизматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди ин масъала дастгирӣ меёфт. Ин як чизи ночизест нисбат дар хизматҳои ҷаноби олӣ, аммо мо пурра дастгирӣ мекунем.